Дуруд, ҳамдиёрони азиз, ина патсиенти мо як бор қатиш видео карда будем, шумо бояд ира бишносед. Вазъияташ беҳад безеб бад буд. Грижаи гардан буд, остеофито буд, ҳамиқад тобат мекард, фоидаша намедид. Ҳами сум расход мекард, фоида нест, камбағал бе ҳеҷ монда буд. Баъд назди мо омад, хай мо қабулш кардем, гуфтем майли биё тобата мекунем. Сум чирки дистай, хай баъд сум кишид меёрӣ. Баъд тобата гирифтем ша, қатиш ду курс кор кардем, каналоро ҳуй кардем. Вақте ки ҳам канало маҳкам боша, 1000 бор ту дору укол бигӣ соз намешава. Ҳатман бояд духтари нағз ё ки нерволог, нейропатолог назди мануалист рӯй кунад, мануалист бояд каналоро ҳуй кунад, баъд назначение бирава. Ҳамин кас назди мо омад, каналошро ҳуй кардем, грижора ҷобаҷо кардем, остеофитора ҷобаҷо кардем, ҳамаша ҳуй кардем. Хеле сабук шид. Баъд рӯиш кардем ки бара нервологда тобат бигӣ. Баъд назорати нервологда истод. Ина мо духтари нерволог ҳамон дорем, назди нервологи мода истод. Ҳамира нерволог назорат кард, майда, баъд зарарои мондагиша гирифт. Ина ҳози айбайни 7 моҳ гузашта. 7 моҳ гузашта, ина соқ саломат, хай бо худаш чизе гап зана. Ҳамин баъди тобатои мо шумо кадом нервологда рафтем? мо ҳами доктор Шаҳнозанда омадем, баъди табобияти шумо ай Шаҳнозаҷон личини гирифтем, 100 бор шукронаи худо. Мо ина хестем сиҳат саломат раҳ гашта ҳастем. Тамоми ҷора, тамоми духтара рафтам, хай умед канда будам ки дигар раҳ рафта наметунам. Ҳамин адреси шуморо кофта ёфта, шумо мисол миннатдорем ки моро дастгирӣ кардед, кӯмаке, мо хайна ҳуҷпо шудем, хестем. Мо аз шумо я амр миннатдорем. Худо баракату мития. Худо шуморо шифои комил тия. Ина кам меоя бо хича профилактика бор нишон метия, яке меоя, як нишон метия мерава. Хай ҳар духтари худаш одам хича бояд худона эҳтиёт кунед, назорат кунед, кам машқи сабук кунед. Ҳамин грижаи гардан қатӣ ё ки остеофитои гардан қатӣ шӯхӣ накунед, ҳатман рафта мутахассиса нишон диҳед. Ҳамин грижаи гардан беҳад нозики бадай. Ана остеофитои гардан беҳад нозики бадай. Ира ҳатман духтари нағз дар кор ки манипулясия канал ҳуй куна, баъд назорати нерволог соқ солим мешавед. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. Худо нигаҳдортон бошад.